چقدر شما مبلغ رصد کردید برای ویزا؟ سومی پاسپورت $50 و یا $30-40 دیگه ده. فقط دکمنت همگی جمع کرده $100. салом алайк бинандагони канали Саиднуро ТВ. Чихеле ки дар шумо ваъда додагӣ будем дар масъалаи студентӣ чӣ гуна омадан ба Корея, чӣ гуна роҳҳои хубаш аст, чӣ гуна осон аст ва ё чӣ ҳуҷҷатҳо дар кор аст. Ҳамчун донишҷӯ шуда омадан аз Тоҷикистон ба Кореяи Ҷанубӣ. Ва як аз бародарои мо Насрулло бародари мо омадагӣ аст. Фурсат фаро расид, насиб карда бошад. Якта саволҷавобҳои нағз чихеле ки шумо бисёр савол додед дар комментарияҳо ва дар хусусан дар инстаграми мо. Аз саволҳои шумо нигоҳ карда ба ин бародармон Насрулло саволро пешкаш мегардонем ва ҷавобашро мегирем. Хушомадед бародар Насрулло. Саволи ман амин аст ки шумо дар Тоҷикистон дар куҷо таҳсил мекардед? Аз мактаби миёна и то донишгоҳ, яъне ки университет? خیلی مینه‌دار هستیم که سعیدنور. من در تاجیکستان در مکتب رو در لیسه تاجیکی ترکی در شهر قرون‌تپه تحصیل نموده. بعد از آن به دانشگاه تجارتی تاجیکستان داخل شدم. بعد در آنجا تحصیلم را ادامه دادم. وقتی که من در دانشگاه تجارتی با کورسی دوم رو بود کرده کورسی 3 میگذاشتم، فرصت شد که با ما رنگی که یک شانس، یک امکانیت خوب شد که تحصیل خود رو، یعنی کورسی 3 رو میتونم در کره جنوبی دوام دهم. یعنی که شما دو سال خوانده در دوشنبه در تاجیکستان و سال سوم رو پریود گرفته آمدگی بر کره جنوبی. کره جنوبی یعنی در دانشگاه کره جنوبی کورسی سوم رو ادامه میدهم. عین حال رو آمدگی در بله. در کورسی سوم رو در دانشگاه کمیونگی کره جنوبی دوام داده ایستادم. وقتی که از شعبه رابطه‌های بین‌المللی دانشگاه تجارتی اعلان نمود، گفت خواهشمندان میتوانند حجت‌های خود را پیشکش نموده شانس خود را، امکانیت خود را یک بار بسنجند. بعد از آن ما از پشتی دکمنت شدیم، رفته پرسیدیم چی دکمنت در کار است. مقصد دکمنت هایی که گفتن، مقصد همه دکمنت ها تیار کرده برده سپردیم. بعد دانشگاه تجارتی دکمنت های ما رو گرفته با کره جنوبی روان کرده، یعنی دانشگاه کمیونگ یونیورسیتی. یونیورسیتی در تگو، در شهر تگوی کره جنوبی. بعد از آن قریب یک ماه بعد در مدت یک ماه یعنی که جوابش برآمد که مقصد شما رو انتخاب کردیم، قبول کردن و ما با شما دعوتنامه از طرف دانشگاه کمیونگ رو ارسال نموده. شما اون حجت رو گرفته با رفته سفارت جمهوری کره را در تاجیکستان پرسان شوید. باز از آنها بپرسید که کدام حجت ها برای ویزا گرفتن. همین یک بخشش در بین گپ، شما آدرس یعنی که جایی که سفارت کره جنوبی در شهر دوشنبه در تاجیکستان قرار است شما گفته میتوانید برای، چون که در من بسیار مادام نویسن
ҳатто пурсон мекунанд ки асосаш ҳаст ки дар куҷо қарор дорад. Айни ҳол рости ман худам ҳам намедонам. Агар донед ки дар куҷои Душанбе қарор дорад, хуб мешавад ки бо мардум мебинанд як информатсия. Посолствои Кореяи Ҷанубӣ дар тарафи Славянск. Славянски болотар. Мобайни Славянскию чи банки Алифбанк. Хулос Алиф сармоя. Кофта меёбанд анам тератури наздикиҳо. Ахе ма банум шарт нест ки ҳар якча ба адрес ба вай, но шахсоне ки лозим ҳастанд фикр мекунам чун кофта меёбанд. Гарчанде ки Душанбе мо ҳам қадар калон нест ки қин бошад. дар масъалаи бисёр муҳим ҳамин савол аст ки бисёриҳам бисёр мехоҳанд ки бифаҳманд. Яъне ки расходи шумо, яъне ки чӣ қадар шумо маблағ расход кардед барои виза гирифтан ё перевод гирифтан. Барои ки бисёри касо ҳамин чиз муҳим аст. Ҳамин саволи хеле муҳим, яъне ки расходаш чи аст. Бисёр саволи хуб. ҳозир айни ҳол дар ҳамин Тоҷикистон аз ҳама сабаби ки одамо аз Тоҷикистон наметавонанд ба хориҷи кишвар рафта таҳсил ин буҷаи оилашон намерасад. Вақте ки мо дар донишгоҳ документатсияе ки барои обмен сар шуд, фақат мо илми худро якум истифода бурдаем. Мақсад ҳозир агар мисол мо ҳамин ҳуҷҷатҳое ки мегуфтанду ура мо худмон тайёр карда наметавонистем, мо сум медодем. Мақсад ягон сумоне ки мақсад суми зиёд не рафта ягон сум дода ягон каси дигар айтани мо тайёр мекард, не ки мақсад ӯ ҳуҷҷатҳоро ки худмон метавонистем и ёш мо да бесум ғалтӣ. Хулас документ расход чанд қашид, яъне ки итоги расхода буроред ва билет пули отдельно и расходе ки шумо аз ҳуҷҷатҳо тайёр кардед. И намедонам шояд ки дар донишгоҳе ки университети Кореяда ки аст маблағ споридед ва ин ки наспоридед, ҳамина кӯтоҳ карда ва якин хубтар аст фикр мекунам. Общи расходи мо $100 нашид, $100 даже нашид. Фақат яду документро перевод кардем ва пули консулский сбор додем, яъне суми посолство $50 ва я $30-40 дигар да фақат документро ҳамагӣ ҷамъ карда $100. И билет пули чанд қашид? Билет пули 11800 сом. Ну набошад хел мегинем билет пули ҳар кас метавона ҳар вақт ҳар класс суд кунед. Шуморо метавонем гуфтан ки дар $100 ҳамчун донишҷӯ шуда ба Корея омадед ба ғарз аз маблағи билет. Бисёр ҳам хуб шумо значит ҳамчун донишҷӯ перевод гирифта омадед, сеюм курси хона давом метавонед. Ям аз ин хулоса бароварда мешавад ки ҳамаи ҳуҷҷатҳо ва ҳамаи кори шуморо донишгоҳе ки дар Тоҷикистон шумо мехондед, ҳамо бигем кори шуморо тайёр карда ба шумо овай кард. Дуруст? Бисёр ёрдам кардан, мақсад аз тарафи донишгоҳ шумо омадед. Ҳама документҳоро донишгоҳ худаш дида мебарорад. Мақсад аз шумо чӣ? Фақат як документ бурда споридам. Шумо баз кадом забон омадед? Забони корейсия хонда медонистед ё ки забони англисӣ? Вақте мо дар донишгоҳи тиҷоратӣ мехондем, группаи англисида мехондем. мо группаи англисида вақте мехондем, хайр дар Тоҷикистон ҳам мо ҳамаш ба англисӣ набуд, ба тоҷикӣ буд, ба русӣ буд, ба англисӣ буд ҳам хел. Хулос ки англисиро медонистем. Аз сабабе ки англисимон камтар соз буду, мақсад дар донишгоҳ ба баҳои хуб мехондем, ҳамин шанс шуд ки мо ба Корея бием. Фаҳмо. Ва ҳозир дар Кореяи Ҷанубӣ ҳам бошад ба англисӣ дарсои мо биҷам ба англисӣ, ба корейски не. Бисёриҳо мепурсанд дар масъалаи Korean Government Scholarship Program. И як грант квота scholarship. Ин як фурсати хеле хуб аст барои одамое ки шароиташон барои саводи хуб доранд, аммо намедонанд чӣ хел ба хориҷа рафта таҳсил кунанд. Як фурсати хуб аст. Мисол вақте ки KGSP програм кати агар гузаштем, и як гранти аз тарафи Кореяи Ҷанубӣ. Барои ин забони англисӣ ва корейсия донистан муҳим. Ида фарқш нест. Ё
корейский ё ки англисӣ? Ит намешавад ки мақсад ман англисиам медонам. Бугӯй хел намешавад. Бояд ту сертификати IELTS дошта бошӣ ё ки сертификати TOEFL дошта бошӣ. Яъне ки Кореяи Ҷанубӣ ҳар чизе ки ҳаст, масалан бисёр сухани хуб гуфтед. Кореяи Ҷанубӣ ин хел аст ки мисол намешавад ки ман забони англисиро медонам. Дар инҷа ҳуҷҷат ҳар чи ки ҳаст, ҳуҷҷат тасдиқ бояд кунад. Масалан ман забонро медонам, бояд ҳуҷҷате боша ки тасдиқ кунад ки мо дар ҳақиқат забонро медонем. Хеле ба гуфтан намешавад. Яъне ки ҳуҷҷат тасдиқкунанда. Яъне ки дар ин масъала ҳамчун донишҷӯ шуда омадан дар масъалаи стипендия, маблағе ки студентҳо моҳона медиҳанд, дар ин чӣ информатсия доред? Бисёр хуб. Вақте ки документатсияи KJSP сар мешавад, баъд аз он ҷо шумо регистрация мекунед, интервю мешавад, ҳама ду зина дорад. Агар ҳамин ду зинаро гузаштед, мақсад ҳамаи расходе ки мешавад, ҳатто билетпулӣ, ҳатто пули пасосварам ҳамин программа худаш метавад. Ягон сомон шумо расход намекунед. Билетпулитона гирифта ба Корея омадед, бо ҳар моҳ мақсад $850 стипендия метавад. Хондан аз $850 баромада то ман то ҷое ки маълумот дорам, то $1000 имкон дорад. Хел манам хел фаҳмидам, ба дигар бародарам пурсидем, аз $850 ва ё ки аз $500 сар шуда, ама хел то $1000 ҳар моҳ стипендия астай. И духтур, ҷои хоб, ҳамаш аз тарафи давлат бо дастгириҳои калон астай. Дар ин масъала чӣ гуфтан аст? То ҷое ки ман маълумот дорам пурсидам, масалан забони калисаи шахсоне ки медонанд бар донишгоҳҳои Кореяи Ҷанубӣ дохил шидан ҳастанд, яъне ки мехоҳанд бихонанд, дар ин масъала масалан уровни топик мегана, топики 1 2 3 4 5, масалан агар 4 бошад ё ки 5 бошад, ҳар агар 4 масалан 75% платит маблағ ҷо споридан бошад, дар 5 значит 50%, дар 6 25%. Чӣ қадар баланд сатҳи дониши шумо мешавад ки солона $10,000 боша, метавонад ки аз тарафи Корея ройгон хондан шавад. Хеле аст аст. Вақте ки шумо топика гуфтем, топика 6 уровень дорад. Агар чанд зинаи шумо баланд бошад, ҳам қадар шумо дар имконияти бепул хонданам ҳаст. Донишгоҳе ки мисол топика 5, топика 6 дошта бошӣ, ҳаст донишгоҳе ки туро бе сум қабул мекунам, бод ҳаст донишгоҳе ки туро стипендия сум медиҳад, сум метавад. Хулас чанд қай хуб муҳим ҳамин аст ки сатҳи дониш баланд бошад. Дар ин ҷо корейский язик бисёр донӣ, мақсад пирус бисёр мақсад ҳаст донишгоҳе ки мегӯм бе сум мехонӣ. Хай ҳаст скидка, не ки скидка аниқ мекунад. Бисёр донишгоҳ вақти топика 3 дошта бошӣ, 4 дошта бошӣ, 5 дошта бошӣ, аз 25 50 75 ҳам хел то 100% яхелош скидка дорад аз маблағи дониш, маблағи хониши договор ҳар моҳ шармома. Яъне беҳад хуб. Дар мегзарем ба дарони Корея сатҳи дарсхонӣ, яъне ки донишҷӯе ки меоянд дар ин ҷо бихонанд, масалан соз нахонанд ва ё ки дар дарсҳо ҳамавақт иштирок накунанд ва ё беаҳамиятӣ кунанд, чӣ гуна аст? Метавонанд ягон роҳаш аст ки саводшон кофӣ набошад ва ё ки дар дарсҳо пурра иштирок накунанд, ба таври худмон тағабозишон кор мебиёд дар Кореяи Ҷанубӣ дар дарсҳое ки не барои баҳоро харидан ё ки барои намедонам ҳамин дар ин масъала чӣ гуфтанӣ ҳастед? Нашод хондан, нашод дарс да барам, нарам, ин хеле гап дар Корея қариб ки нест. Мисол вақте ки дар дарс бошӣ, маълимои ҷа ҳам қад честниянд ки мисол дар ҳини якум рӯзи дарсӣ, мисол дарси International Trade, мисол ҳамин дарс медорям маълимаш меяд ки дар як семестр мо 20 чанд соат дарс мехонем дар як семестр. Агар ту 9 соат прогул кардӣ, системае ки ту дар бал мегузоранд ку ай ҳамун система туро хориҷ мекунад. Ҳамин 9 МБ кардӣ, 9 бор дарс наёмадӣ,
уже ай систематро мерунанд дига туда ягон фоида имкон аст ки аз донишгоҳ хориҷ кунам вақте ки ту мисол ту да як семестр 3-4 фан вибар кардӣ ай 3-4 фан ту ҳам хеле прогул бисёр шӣ ту дар метавонанд ки аз курс як курс биғалтон ё ки ай донишгоҳ пони хориҷ кунанд ҳам хеле ҳаст. бале баъд дар системаи дарсҳо чӣ фарқият дорад дарсҳои даруни Корея аз дарсҳои Тоҷикистон? Яъне ки то ҷое ман маълумот дорам дар Кореяи Ҷанубӣ 3 моҳ дарс мехонед, 2 моҳ каникул, бо 3 моҳ дарс мехонед, бо 2 моҳ каникул. Дар ҳамин ҳолат масъалаи кор, чунки бисёр аз дӯстон мана мепурсанд чӣ хел аз кор, яъне ки пакриват мекунад шахсоне ки ҳамчун студент шуда омадан, донишҷӯ шуда омадан, пакриват мекунад кор кардан, мақсад мо ҳам дарс бихонем ва ҳам кор бикунем. Чӣ гуфтан ин дар масъала? Вақте ки донишгоҳ хонди уже як семестр, баъд як семестр ай 23 декабр уже полниёс то моҳи марта ҷавоби. Яъне ки 2 моҳ аст, зиёда аз 2 моҳ, 60-70 рӯз. 70-75 рӯз уже баъд як семестр уже ҷавоб ай. Метавонӣ озод суми донишгоҳта кор кунӣ, суми мақсад барои дарчи хондан, суми договори донишгоҳ, суми ки дар ҳамин семестри дига зиндагӣ мекунӣ, мақсад суми ҳамаи чиза аз худша метавонӣ бароварда. Метавонӣ худат ба худота пул кор кунед, муҳтоҷ ба падару модар нашавед. Ва дар ин байн метавонед ки рӯзои шанбе ва якшанбе ҳам кор кунед ва ё шабона ягон соат ё шабона ҳаст. Мисолҷа кор бисёр мақсад ҳамин одаме ки бага кор кунад, мақсад кор ки қа проблема намешавад. Шабаи рӯзай шумо як саволи муҳим то ки итоқ шаб рорем хубтар чӣ вақта бисёр гирифтан. Шумо чанд моҳ аллакай инҷа даст? 6 моҳ ё чанд моҳ? 4-5 моҳ. 5 моҳ. Дар ҳамин 5 моҳ шуморо оё падар ва ё модаратон аз тарафи оилатон ягон бор маблағ равон кардагианд барои дарс хондан барои вай? Ва ё шумо ба падару модар пул равон кардагӣ ҳастед ба касоне ки аз кор кардан? Ман вақти рӯзе ки омадам мақсад хонагиёмон дига сум равон намекунам. Инҷа мақсад худам кор яъне ки худота таъмин обеспечат кардан метавонам. Мақсад ҳам бихонам, ҳам кор кунам. Мешава бо хай мешава ки сум равон кунем. Яъне ки метавонед бо сум роя кунед, ҳам кор мекунед, яъне ки то чӣ қадар кифоя ҳаст ки ҳам бо метавонед дастгирӣ кунед падару модарро дар байн. Барои ки ман бисёр бародаро мепурсам ва мебинам шиносам рӯи ман кор мекунанд, студентҳо чи аз бародарои ӯзбек, чи аз тоҷикҳои худмон кор мекунанд, ҳатто мегӯянд ки пули нағз бо падару модар дастгирӣ нағз карда метавонем дар вақти холигӣ. Масъалаи дигар чиз мардуми Корея ва ки Корея муҳити Корея ба шумо писанд омад ва ё на? Отношенияшон чӣ мегӯянд, муомилашон мардуми Корея ва ё ки характершон чӣ хел аст ба чизи шумо? Рости гап ман якум борам Корея омадам. Сабабе ки забоншон намедонистам, ҳам хел мақсад гап мезадан ман фикр мекардам ки ё типа мара ҷанг кайсиян ё ки ягон кайсиян. Ман не ино ҳамеша дар ҳақиқат ман ҳам дар аввал ман ҳам ҳамеша фақат вақте ки забонро намедонӣ гап бизанӣ фикр мекунӣ ҳамроҳи мо ягон дағал гап задаsan. Аз забон ё ҳамин хеле рӯзои аввалда ҳамин хеле намоён мешавад. Баъд ки оста хай забонро ёд бигирӣ, хай мақсад одами мисол хела мефаҳмидагиш бисёр хай ҳар миллат да ҳаст одами ки хубу бадаш ҳаст албатта. Хубу бадаш ҳаст. Не иҷода мақсад хубаш бисёртар чем бадаш. Мисол уқай хеле бадбинӣ нест, уқай хеле ҷанг ё ки ягон сиёсат даже ҳақ надоранд ҳақорат кардан ё ягон кори дига зиёдӣ да. Ҳаман коршон мисол хубаш бисёртар, тарафи плюсаш зиёдтар, ай тарафи мардуми Кореяи Ҷанубӣ. Беҳтарин хулас ба шумо писанд омад. Оё шумо да сабаб нашид ки забони корейсия намедонистед мушкилиҳо эҷод шуда бошад? Мушкилие калон хай ки мушкилие ки хурди дар ҳама ҷо ҳастед. Масалан аз шуморо аз кор ронда бошанд ки шуморо аз донишгоҳ ронда бошанд ба хотири забон надонистан хеле мушкилиҳои бузург шудааст ё на? Фақат аз ҷои кор
از جای کار کار سببی بودنش سببی که شما را زدن نمیتونن نمیدونه وقتی میگن که این کارا که من یعنی که مهم نیست که ابیزتی نباید زبان دونی بعد بیای یعنی که میشود که زبان ایسته یاد گیرن بیای همجا یاد میگید شما بسیار کسا ما در روان میکردیم نشد استودنتی مقصد که یعنی گپ زنه بعد آدمایی هستن که میگن ما بیم که استودنت آینده نلیگال شیم چی گفتنی است؟ همیو در گفتنیم که همه کار یکم در از خود داره رسخود میکنی ها به رسخود یگام چی نمیشه مقصد رسخود میکنی میای وقتی که رسخود کردی آمدی مقصد اوجه تو کریه در اومدی ای سپس دیگه تو میتونی کار کنی شرط نیست که تو نلیگال بگردی میتونی هم کار کنی هم بخونی اگر راههای بسیارش هسته که فکرات میتونن علی شوند ها میای وقتی که ایجاده میگوی میرم همین استودنت میشم میرم بعد نلیگال میشم نکی وقتی که اومدی کریه اوجه نلیگال ای سرت میبره میروه هم میگوی خوبش که فکرات علیش میشن تا جایی که من معلومات دارم این برادر ما روزهای اول اومدگی بود سبب که هر یکم بار وطن بر اومدگی میدیدم شب بسیار زیقی میکرد حتی گمان میکنم ناراحت هم شده بود از اومدنش و خیلی فرق داره همه کس باید تیار باشیم وقتی که از وطن میبریم غریب هستیم چی دانشجو باشیم چی دیگر چی باید تیار شدن در کار که در پستی و بلندی که هست مشکلی که بعضی وقت از خارج از وطن میشود ما باید همه وقت تیار باشیم یعنی که کم و بیش مشکل پستی و بلندی باید از سر گذرانیم که بعد به لاهای بلند روی یعنی که یک نه که برو نمیتونه پستنی بر اومده کمی پستی رو میبینی بعد با اورونی بلند رفتن امکان دارد همین هر یا آدم باید در زندگی یک بار نه یک بار یه روزی سخت رو بیند یک درسی خوب میشود بله و چی گفتن هستیم از کانال برادرمون ما در پایان سلکه کانال شما میمونیم در کامنتر و اینستاگرام شما سوال باشه میتونید نویسید با پرتر معلومات رو جواب میگیرید و کانال ما در اینستاگرام سید مراد دولتبیکوف در یوتیوب سید مراد تیجی شاید شخصان بسیار میپرسن میتونید دسترس کنید و سوال خود رو پیشکش کنید باقی در امان خدا یکم خدمت چید همین اینستاگرام ما یا چلیزکه سید مراد میتونید یکم سوال داشته باشین مقصد پرسین حتما جواب میتیم فقط با پیش با شما بودم سید مراد دولتبیکوف و برادر نصرالله دانشجوی تاجیک در کره جنوبی باقی خداوند نگهدار